ما نیلوفر کتی بیرون برآمدیم کنی بینیم بیرون در اون کس هست. امروز ساعت 7 بگاهی حاضی ساعت 7 بگاهی آخر کنی اون کس هست یا کی نیست. فقط ما برویم که نیست برای همین خیلی نیلوفر یک بیرون چار زند کنی. اگر نه فقط همین حوالی میبرم شه میگم خیلی همین حوالی در گرد فرقش چی بیرون حوالی نه باید که بیرون بروید. رفتیم رنگ هر وقته هیچ کن نیست. نیلوفر کتی خانه میدروی نیلوفر هیچ کن نبده بیرون. رفتیم خانه رویم. نمیخوای خانه آخی گالیا نیست. دیدی این میشکچه همسایه نیلوفر داده بود. اکن امروز چند روزه که بیرون میبرویم میگویم که میشکچه تیم نکی نیسته. حاضر منم برآمدیم گفتم که میشکچه گالیا را گیر برده تیم شه. هوای حاضر ایستاده که میگم رفتیم خدا میگوید که نه میشکچه گالیا باید تیم. میشکچه شو نموندین. میشکچه هم در کورش مودم. رفتیم اکن ای من همین درختی همسایه میگود که انا همین چیزا کوشا کنده تیمانده میگود. همینا چی هستن تماشا بینانی گرامی نامشون میدونین. این میخوردنی نیستن لیکن نه این نیلوفر فقط بازی میکند تمام میدوند که خوردن ممکن نیسته. برای همین بی خواتیر فقط میشکچه هاش نمیتید هوایی را ягодка не همینش بسه جنونم не بسه همینش хорошо همین میشکچه نیلوفر فقط که نمیتوند شه. با فکرم هر یک مینوت نیلوفر همینه زیر میکرده. نه نه برای چی قهر کردین؟ بیا ما نمیخوای گرفتن. ما نمیدونم برای چی قهر کردن منه. وای چی بوده؟ چی؟ چقدر شعر میخونده میشکچه؟ میشک خون شعرش خون کنی میشکچه؟ بس؟ نه بس اکو خیلی زرادش تموم میشه. بطریش تموم میشه با تمام دیگه نیست. با دیگه شعر نمیخونند. Да. کجا میرین شما؟ птичка بوده همسایه ما از سه باشه نشونتیم معلوم نیست سه باشه هم خیلی سه بای خوش رو کردگی که نه بس هواش مانده یگدکا من این طرف ده صبح سهر میشد اینجا افتابگ میشد آنها وای ندونای مدرسه بیرون برآوردگی نیلوفر
болои ҳавайда ранги батут барин бозӣ мекунад. охир наметонам ман гирифта, вай баландай. Рав мошинчаша гирад. Дарани мошинчаша пури ягодка ҳаст. Ҳастай мошинчашда ягодка. Чо кардай? Вай, ҳамин мишка ғалтидаи. бо полис рафтак. Наскичаҳоша тар мекунен. Желтенький чайва. Ну, листик. Лист. Угу. Да, тар. Ака тамом ҳаво салқин шудааст. Тирамоҳ ҳам наздик шудааст. Тирамоҳи Россия, тирамоҳ нею ва яку як бора зимистон наем. Ана буд. Бо борон мезанад чи? Домой метроид. Рафтем ака хона? Басам берунда. Хела Давидин, рафтем ака. ҳаво ҳама хел хушрӯб баъди борони. Рафтем хай. Рафтем оли голубци кардан дар кораи ман. Ҳама маҳсулотҳои тайёр кардам. Ҳозир рафта голубци тайёр мекунам. Кати вай болгари кати. Капуста кати кардаги ҳастам, карам кати. Бо аку бисёриҳо гуфтанд ки болгари кати кунен аку. Як бори дига мо ёд гирем гуфтанд. Барои ҳамин ҳозир бо рафта болгари кати голубци кунам. Дина шавҳарам камтар болгариҳои нағз оварданд. Барои ҳамин голубци мекунам. Ман худам уқа болгари кати дӯст намедорам, карам кати дӯст медорам. Барои ки агар ки ман голубци кунам, болгариша ҷудо карда дохилаша мехӯрам, болгариша не. Барои ҳамин ҳама вақт бо карам мекунам. Нилуфар ахир фуромаден шумо? Нилуфар, биё аввал музачаҳоша пушем, попоша пушем, баъд биро. Биё. Попоша алиш кунем, баъд биро. Тамошобинони гиромӣ, имрӯз ман торт тайёр кардам. Ҳозир мультиваркада бисквита мондагӣ ҳастам ва то тайёр шудани бисквит мехоҳам ки моҳи Нилуфара бофам. Намедонам барои чи як намуд шампун гирифтам, беҳад моҳои Нилуфара хушк кардак ва мехоҳам ки ягонта оливкови масла гирифта моҳошта ҳамин хел масла кунам, барои ки беҳад моҳоша хушк кардагӣ ҳаста ва ҳозир мехоҳам ки ҳамин моҳи Нилуфара бофам. Мана Нилуфар шиштай. Ҳозир мультик мемонем шаю, баъд моҳоша мебофем. Ман ҳозир моҳои Нилуфарда камтар маслаи Джонсонс бейби кардагӣ ҳастам, барои ҳамин хел тар бар ин менамояд. Лекин мехоҳам ягон оливкови масла гирифта моҳои Нилуфара масла кунам. Мультик мондемша, барои ҳамин хаб мешинад, намеҷунбад. Бе мультик намемонад, фақат шохча тамом, дига зиёд намемонад расиданом. Ман вақте ки дар Тоҷикистон будам, бисёр ҳамсояҳо кӯдакошона меоварданд ки моҳои кӯдакои моя бофен гуфта. Исто ҷонона нарасенака. Ҳозир ман ду тақсим мекунам шавад, нағз мешавад. I was fine when you pulled me down. You said the stars would answer. You said our prayers were written down. I was fine when you pulled me in. You were forced to be human. And then the world came after. And I had never questioned it. And they said it was wrong.
ана мӯи сари нилуфара бофтем. Ай ҳар ду тараф бофтамша. Анам хел бофтамша. Кане нилуфар мана нигоҳ кунад. Ма нилуфар. Мана зебидаиша бофтад ё ки не? Мӯи сари бофтагӣ нилуфар да зебида ё ки не? тамошобинони гиромӣ, имрӯз ман торт тайёр кардам. Манам михоҳам торти шоколадни бениҳоят зебо шудагӣ. Ва тамошобинони гиромӣ, бисёр шахсон аллакай хела шуд ки шахсон мепурсанд ки ҳамин пирогро шумо чӣ хел тайёр мекунед ки баланд мешаваду гашта паст намешавад. Ва тамошобинони гиромӣ, мехоҳам ба ҳамон савол ҷавоб диҳам ки шахсоне мегӯянд ки масалан чӣ хел мекунед ки ҳамон пироги шумо баланд мешаваду гашта паст намешавад. Ва ҳамин бисквите ки барои ҳамин торт кардам, ба худи ман низ маъқул шуд. Бениҳоят бисквити хуб шудааст, бениҳоят нағз шудагӣ, ҳам мулоим, аз ҳадди баъд хушк не, бисёр нағз шудагӣ. Ва ман ба худам як чанд чизро фаҳмидам ки бояд барои ҳамин пирог ва барои ҳамин бисквит ҳамин тухмро беҳад хуб нағз задан дар кор ки ҳамин сафедии тухм ғафс шавад. Вақте ки сафедии тухм ғафс мешавад, баъд дигар маҳсулотҳоро меандозед, боз камтар паст мешавад ва ҳамаи маҳсулотҳоро тез омехта карда ба листи тафтон андохтаву ба тафтон гузоштан дар кор аст. Ва сафедии тухмро бо шакар бисёртар лат задан дар кор. Ҳатман шакар андохта лат задан дар кор то об шуда наша. Ва боз шахсоне ҳастанд ки мегӯянд ки бисквит ва ҳамин пирогро дар тафтон то хунук нашавад нагиред. Ҳамаш гап. Ман ҳамин рӯз ҳамин бисквитро ҳамин пухт дарав кушодамшаю ай деги мултиварка гирифтамша, ҳеҷ поён нашуд, ҳеҷчи нашуд, ҳамихел хушрӯ истода буд. Ва дар тафтон низ ман ҳамихел чанд бор бисквит кардам, ҳамихел тайёр шуд. Ман тез гирифтамша, намондам ки масалан пурра хунук шавад баъд гирам. Ҳамихел тез гирифтамша, баъд хунук кардамша. тафтони ман ҳамихел оддӣ ҳаст. Агар ки тафтонҳои шумо боз аз ҳамон тафтонҳои хуб бошаду конверсия мегӯянд, конверсия дошта бошад, дар пушташ вентилятор дошта бошад, бисёр нағз аст, бисёр хуб бисквит мешавад. На танҳо бисквит, ҳамаи ҳамин пухтупазҳо дар ҳамихел духовкаҳо, тафтонҳо бисёр хуб мешавад. Ва барои ҳамин вақте ки агар аҳамият дода бошед дар тафтонҳое ки ҳамихел оддӣ ҳастанд бе конверсия, пирог пазен ё ки ҳамин бисквитро пазед, агар мобайнаш дам мекунаду гирдаш он қадар дам намекунад. Агар ки ҳамихел вентилятордор бошад, агар ҳама ҷош яхел баланд мешавад. Ман имрӯз дар ҳамин мултиварка ҳамин бисквитро кардам, бениҳоят хуб, як хел ҳама ҷош баланд шуданд. Ва боз як чизи дигар ки чӣ қадар маҳсулоте ки зарур аст ҳамон қадар андозед. Зиёд не, камам не, ҳатман ба ҳамаи ҳамин аҳамият диҳед. Ман низ ҳамин рӯз ҳамаша граммаша чен карда ҳамин бисквитро кардам. Дар ҳақиқат бисквити беҳад хуб шуд. Сафедии тухмро беҳад хуб лат задам. Шумо низ тамошобинони гиромӣ ҳамихел кунед. Ҳатман ман боварӣ дорам ки ҳамихел пирогҳои хуб ва бисквитҳои хуб айни шумоям мешавад. Ман низ вақтҳои пеш наметонистам на бисквит, на ҳамихел пирог, не ки бениҳоят дӯст медоштам торти бисквитро ва ҳамин пирогҳоро низ беҳад нағз медидам, пирогҳои бо ҷурӯҳот. Ва ҳозир акнун худо ба шукр ки ҳамаша аллакай ёд гирифтам. ҳамаи пирогҳоям хуб мебиёянд, бисквитҳо низ хуб мебиёянд. Барои ҳамин тамошобинони гиромӣ, шумо низ ҳатман тайёр кунед. Ҳеҷ кас якбора ҳама чиро ёд гирифтагӣ нестай. Оҳиста оҳиста ёд мегиред, кам кам кардан гиред. Маҳсулотро аз ҳадди бад сарф накунеду, кам кам карда бинед, оҳиста оҳиста. Ҳатман шумо низ тамошобинони гиромӣ ёд мегиред. Пирогҳои шумо низ беҳад хуб мебиёянд, бисквитҳо, тортҳои шумо ҳамаш нағз мебиёянд. Фақат ҳавас дар кор, хоҳиш дар кор ва аҳамият диҳед. Ба ҳамаи чиз аҳамият диҳед ки чӣ қадар чиз меандозед, чӣ қадар мондан дар кор, ҳамашда аҳамият диҳед. Тамошобинони гиромӣ, майлаш тамошобинони гиромӣ, ба фикрам ҳамин влогро ба охир мерасонем.
ва оз фаромӯш накунам, боз як каси дига пурсида буд ки чӣ хел орд шумо истифода мебаред. Ози ман нишон медиҳам чӣ хел орд ман мехарам. Ман аз ҳамон мағозаи Ашан фақат як намуд амин орди 10 кило ҳаст. Ман фақат аз ҳавай мегирам. Беҳад орди хуб ҳаст. Ман масалан чанд соле ки дар ҳамин ҷой ҳастам, фақат аз ҳамон орд истифода мебарам. Ҳозир нишон медиҳам бо нилуфар. Аки исишинен ҷунона, ман нишон дидам моҳои нилуфар имрӯз кушода шудем. Ман ана ҳамин нилуфар, ман ана мехел ордро истифода мебарам. Ман ҳамин 10 кило ҳаст. Ман ҳама вақт ай ҳамин 10 кило мегирам. Як моҳ қариб ки мебаранд. Молодец. Ман ин орда мебезаму дар сатил мегирам ва чихагум истифода мебарам. Ай ҳамон сатил барои ҳамин ин кушодагӣ аст ки то ки ман безамша. К У М Нера чӣ будаве мукам